ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорум ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо ламираж нишон диҳам. Чӣ хеле медонед, аллакай инора мавсимшон омада истодай ва бисёр духтаракоям навистанд ки агар биромада боша нишон диҳед бинем ку чӣ гило биромадагӣ ҳаст имсол аз ламираж. ва ҳозир ман тасмим гирифтам ки барои шумо якта видео карда нишон диҳам дар бораи нарху навош, дар бораи анами гилои ламираж. хулоса дӯстони азиз, анами ламиражро ҳам сангои ҳам дизайн задагӣ дора, ҳам анами вентилятор. ҳозир нишон метам 180 сомон як либос шай. Нархи дона. Касе ки опто мегира бо арзон мешава. Ино санги дизайни наздикай. Бинед, наздики хамилёнай. Шояд ки баъд бо ягон ҷуда бироя вай бошад наздик неву дизайни дуртар бошад, у вақт арзон меғалта. Ана ин хел ҳастай гилош. Ана ин гиластай. Диде? хушуча. Доставка дорем, агар дар кор бошад нависед. Ина хеле гилош ҳастай. Гили занҷабилак. Заминаш ҳам хеле ваяй. Розвича. Ана баъд ҳаст аз анаи ламиражои блескдор. Ира бинед, ино таҳти ами материал блеск дора. Ҳам гилошон, ҳам худи материал. Иам санги дизайни наздик задагияй 180 сомон як либос шай. Ине буд ранги савзаш. Материал худшам блеск дора. Ина дидед? Чӣ фасон. Хушрӯ. Аҷоибот. Инаи адраси ду ранг доштай. Дидед, кабуд дораду. Ана ин зард дораду. Ана ин вай дора фиолетовый. Дугл. Ана евростил ҳастай. Ана инш боша гилош евростил. Сангоям хеле задагияй новинка. Инам ҳамин нарх 180 сомон як либосаш. Ҳамин 3 метраш. Иҷада евростил чанд намуд гил омадагияй. Ина. Инам ҳамин нарх. Аз пеш иншалло ки бисёр меоянд новинкаҳо ва ман кӯшиш мекунам дар навбати худ ҳар як гила, ҳар як новинкара шумода нишон диҳам. Тамошобинони азиз, раҳмат ки моро мепурсед, дастгирӣ мекунед. Ана ин бо ҳаст. Вай гиле ки ҳозир ман нишон додам 3 ранг дошт. И розвиш бо буда, диде? Блеск доро. Ранг бисёр дошта, иш кабуд. И тарафша нишон додуму. Бо золотистишам нишон метем ҳозир. Ина иш сиёсиёшам пасон. Инаҷа золотистишам ҳастай. Новинка. Хушрӯан золотистишам. 180 сомон як либосаш. Дӯстони азиз, ина метавонед ки нависед. Доставкара мефаҳмонам. Ав цветоша нишон додем. ҳам сангош хушрӯ задагияй ва ҳам худи материалҳо фасонам гилош. Инаи гили нав. Бинед чӣ гилош хушрӯай. Ҳозир кушода нишон диҳам. Ана дигар ранг. Дидед? Ду ранги фасон. Гилошонам хушрӯ ва худи анами рангошонам аҷоибот. Ана ин бо хушрӯа рангаш. Аҷоиб фасон барои занҳои калонсола махсус нағзай. Ана ин ба гул. Евростил иям гилош. Ранги комбахт метавова тамошобинони азиз. Ира мебини аз дур. Бинед, намеги ки ламиражай.
اینا با گلی новинка. دیدی همه همینا новинка ян. چیزی که ما نشون دادیم لامیراژو همش باری نوای باری 2022 لامیراژوی 2022 اینا میتوانید که درخواست کنید доставка را میفهمونیم ایجاده با انا این زنجبیل گلک سرخ سیاهش بده دیدی اینا شکلی که شدگیش نشان داده بودم از ایجاده آویزانش خلاصه دوستان عزیز همه همینا لامیراژو نرخی یک لباسش 180 сомон. کسی اپت میگیره با ارزان ترک میشوه. باقی دوستان عزیز سلامت باشید خیر تا ویدیوهای آینده.